ассалому алайкум. Манам мо осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ омадем. 20% саломатимона барқарор кардем. Як рӯзба. Як рӯзба. Агар мо инҷа бо 10 рӯз истем вообще 200% мешавад. Йога кати машғул шудем. Чӣ хеле тибетский медицинада йога ҳастай, медитатсия ҳастай, кӯҳбурӯӣ ҳастай, гимнастикои дарахт кати чӣ хел қучоқ мекунӣ, заземление мекунӣ. Ҳама аминро гузаштем. Тамоман беҳтарин ҳам маҳқул шуд ки шумоонам ҳама каса биёен. Ҳам хали ҷо будааст. Мо ина намедонистем. Благодаря апаи муҳаббат инҷа омадем ва пушаймон нестем. Рекомендуем всем прийти сюда. Ана. Ассалому алайкум. Ман орзу мекардам ки дар ихтиёри ҷо ғалтам. Дар ваи мо будааст, насиби мо будааст. Орзу амалӣ гашт. Беҳтарин ҷо, беҳтарин табиб, табиби беҳтарин дар дунё гӯемам, хато намекунем ки инҷа ҳамаш Ман унвони беҳтарин табиб дунё 2004 гирифтагам. Лучше целитель мира. ҳама чиз аз вай, аз природа. Табиати зебо бениҳоят шод шудам. Кӯшиш мекунам ки бо биёям. Чанд зардолу хӯрдед? 5-6 хеле зардолу хӯрдем. Ҳамин чиз ку Европаю, мана Японияю ҳама ҷо ба вай распространён чиза, лекин Тоҷикистон ба ин чиза намефаҳмад. Ҳаминчо омада уединение с природой мегӯн. Природа Общение с природой, ландшафтотерапия. Да. Общение природой вообще. Худатонро муаррифӣ кунед, номатон чист? Ман Деҳқонова Дилноза ҳастам. Худам зош кати заниматься мекунам, не ки ин хе природа кати бо заниматься кардан беҳтарин чиз будааст. Саломату сарбаланд бошед.